ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз 29 апрели соли 2026 мебошад. Қарор дорем дар ҳавлии ман маҳаллаи Испечакӣ, шаҳри Душанбе. Ин зери дарахтро бинед, оқибати жола. Ин дарахта бинед, зада лах карда самара жола. Ина бинед, ҳама зада фуровардагӣ. Ина бинед, ин ангура бинед, ангур намудааст. хай ба хурдан меёбем, намеёбем, имсол намедонам, лекин ҳамаро зада. Вай бинед, вай бинед чӣ кардааст жола. Ва ин обро бинед, як ҳавзи калон карда мондагӣ. ин баргори рӯи заминро бинед, чӣ қадр задагӣ. хулоси гап гуфти бародарои хуҷанд зада дав далакаша баровардааст ин жола. ҳамая ина бинанӣ. машаллоҳ. бечора дарахта бинад. инаш дарахти қиматбаҳо. ина бинад, пайванди соли гузашта. хайс як ҳафта дига офтоб кунад, аз бехунаш бо барго мебурояду, лекин худо медонад ки имсол мева тиҳад бисёртар. ин меваро бинед, замина бинед. ин ҳамаро задааст. ин кишмиши велес. ин ман мезанам, гуфтагӣ будам ки зада яворамро ҷазир карда. ангури ҷавсам зада ҷазир кардааст. бечора. оҳо, ин зардола бинед, тагаша бинед чӣ задагӣ. анҷироа бинед. ман набудам дар хона, гуфтанд ки чунон зад ки дар таърих ҳамин хел ҷоло омадагӣ набуд дар ин тарафҳо. дидед? хай ҳамдиёрони азиз, худо оқибаташро нағз кунад. дар паноҳи худо бошед.